ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азизу меҳрубон, хунукӣ омад, барф омада тамом. ине меёкати магазин буромадем, оча биё яқа бозӣ кунем, он хунукай ё гӯш намекунад. чира немефариза нағмагарима анаку иқак бозӣ кунанд ё бозӣ мекунанд, гарм мешаванд. ман худам местам ба хунук мехӯрам. инам хеле ҳама бозӣ кисай гудуко айдан тиреза нигоҳ карда мо мерем. инам хеле хай намедони чӣ кор кунад, истодай ҳайрон да мобайнра. ва дӯстони азизу меҳрубон, ангуштарини дуюми мо рафта расид. дар соябаш насибаш куна рӯзои хуб истифода куна. худчон гап задагӣ бидан овозшона гирифтум, ба хотире ки ҳар касам розӣ намешава ки овоз шуда ютуб монем, ба ҳамон хотир овозша гирифтум. ва зану ва духтарони азизу меҳрубон, марҳамат карда дар номерои болои экран буда бинависед. ҳатман ки шуморам ба кор қабул мекунем, корам меомӯзем ва намихел тӯҳфаҳои беҳтарин барои шумоам равон мекунем. то охири влог бо мо бошед, ҳатман ки ба шумо маҳқул мешавад. духтаракои хушрӯ, ма борои камакак ма гирифтум. я духтаракай тоҷикистон мада бор заказ кардагӣ буд. я бор як туш қитъя қалам пулша дода буд. ма гирифтум вай тоҷикистон рафта гаму тамонда вай истифода бурдем. ина бо як тушу як қалам гирифтум ш омада. баъди наира чиша гирифтем, полоски болои бинишаву қатискрабуша гирифтем. чихеле ки гуфтум гелша гирифтагем, шампуни дӯстдоштаи ма ва балзами дӯстдоштаи Сония. и барои Сония хеле хушбӯй кунанда. баъд аз ҳама чизи асосӣ ягон бор мумкин ягон тадам хеле гирифтагӣ нестед. зубная нит беҳад хушрӯй мо гирифта будем, ам қа бисёр бурдагаме ки тамом шудай на бо гирифтем. баъд ай ҳама чизи асосӣ бесак фариза ма доска гирифтам, стекляние, баъд якта корча. дай доска якта корча гирифтем. инам хеле хариди ирӯзаи ма, хариди камакаки мо. иншалло ки ба шумо маҳқул мешавад. дӯстони азизу меҳрубон, ман ирӯз манту мекунам. корчаро санҷидам, гӯшт реза кардам. беҳад корчаи тезаки хушрӯ. ой зуволама нагирифтам, гуфтам якум салат чӣ тайёр кунам, фарша. баъд зуволама мегирам, барои хӯроки шом манту тайёр мекунам. хеле шида каналам видео партофтагӣ нестам, хеле шид мантуам накардам, ба ҳамон хотир манту мекунем. ва гӯшт мониқа нестай, бо гӯшт астаю акаме қарада ами тахтача мондам. ва дӯстони азизу меҳрубон, чанд кас нависта буд барои тахтачаи ман ҳамин доска чиркай чӯ чиркай. вай чирк нестай, вай пластмасия. ин хеле мебурӣ паи ами корча мемона. ин хеле мемона, ҳавай намерава. баъд амо ранги чирк метоаму ҷои амо буридагиш. вай пластмаса хай нейра гирифтем. хайра барои хумо гирифтем. вай ҳами хона буд. инами хел кадоме ки мехоҳанд ҳамаи чизоро заказ кардан, метавонед дар номерои болои экран буда бинависед. фарқ надорад шумо дар куҷое, дар кадом шаҳру ноҳияҳо қарор доред, ҳатман ки ба шумо доставка мешавад, то хонаатонро бурда мерасонед. духтаракои хушрӯ, ина посилкаи мо омад. ишам шалайти ло барои Наргисахон. коз мебинем ку чӣ хелай. нағз бебина. хеле наоборот. ҷидесам банчикша. ҳоши ҷидесам банчика. фариза. о ина кагай ҳаваё, ай ранги ҳаваё, карта
сумка чаш, коробкаш. Некеми дай хали. Куп, дай хали отдельно чинам дай. Некема мучала ина. Старакой хушро. حرکت کنه شما کدومی که لیدر بشه و انشالله که اینمی خیلی چلا روان میکنه میشه. دوستان عزیز و مهربان منتوان تیار شد. مرده گومد منتو گرمه کیولی. Alisa stop. منتو من گرمه که آلیسا ما خونده است برای آلیسا منو استوب کردیم. آز باشه منتو را نصیب باشه میخوریم در نصیب من باشه. خیلی مردک میچشه و Çıkalım. هیچ گپ نداره باید اینجا چکید دتوق Готов. نیم خالی فریزه خیلی قطیمو میخوره اینجا ده یا دوتا خیلی بیو خالی به گوشت و به پیاز برای که فریزه به حد نغز میبینه. یعنی بسم الله الرحمن الرحیم. Soç ne ya? بعد میخالی تیزک داره میخالی کچپ تیزک Aynı var. Soç ne de? یه چی دارو خبره بر Ne? Kapı. Bu dekorun ne kadar? انا میخالی خیلی با ما اشتیایی تاوم اشتیایی منتو کسی خورده است با شما اشتیایی خیلی دوستان عزیز خیلی